ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор як чанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон аста ки хеле нархҳора вообще дидагӣ нестен. ҳаста опелои хичипек аста ки бо нархҳои бениҳоят арзон ва мошинои советский, Toyota Corolla, Sedan ва дигар намуд мошина аста ки ҳамашон баъри шумо омода кардем ки ҳамашон аз одамони фурӯшанда пешниҳод шудагиам. барои видеонавора то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо далкора мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшанда ҷудо карда баъри шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, шумо метавонед ки мисол сурат маълумот чороӣ кунем, мо инам фурӯшта эълонда мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 94 сомонӣ. навор аз сар марамат рафте. Якм мошини фурӯшии имрӯза аст бадро Nissan Maxima аст ки соли 1997 бензин газ кор мекард. Моторош 2 литраи коробкаш автомата сайзтани мошин мегад нахаду. мошин бадро камтарак меличовка кор дора мегад камтара гирди ай мошин ба амперош намехи як ҷош камтар кода дигаи мошин мегад ҳама ҷош 100%. мошин бадро родной краска, балонош средняя, хоб диска, электропакет, ҳамаш 100% салон мактафон кор мекунад. фақат камтар ами танашда меличовка камтар гирдашда кор дора мегад соҳибшон ба ами хотир мегад арзон мефурӯша мегад. нархи мошин 9000 сомонӣ аст ки бо арзонтар мешад. ин мошин мегад дар шаҳри Ҳисор ҷамоати Ориён да мегад қарода деҳаи Ҳафтепа. шаҳри Ҳисор ҷамоати Ориён деҳаи Ҳафтепа. бен мошина аз пеш бида мегад бо ҳамирам арзон метавонад мегад дастфирошни сомнаркорай. рақамои Тоҷикистоншон кор мекунад ва рақамои Россияшон дай рақамои Россияшон WhatsApp пайваст доранд. наличи сумкати бо арзон мекунад. Nissan Maxima 97 сол ҳама ҷош кор мекунад. маърама дигар маълумотои пураша аз соҳибашон гирен. шумо дам агар хали рекламаҳо бошад барои фурӯхтан баратон аст фарқ надорад хона, замина, квартира чизе ки набошад сурат маълумот чороӣ ки мо инам эълон рекламада мегузорем. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи Sedan светои шампанский светои золотисти соли 2006 1997 бензин газ дорад кор мекард. моторош 6 литра коробка механика ҳолати мошин мега нахаду 4 балонаи 60%, 4 калпак ҳуҷҷат дора мега наки нагуфтам ки чанд қад срок дорад ки ҳуҷҷат дора мега аниқ. салоншам тоза магнитофон кор мекард. родной краска мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад. маълумотои иловагиша мега таърихи телефон мега одамони харидор да худамон мефаҳмонем. мошин мега дастрош нафурӯхта мешад бо нархи 28000 сомонӣ. бо арзонтар ва савдои хуб мекунем мега дар назди капоти мошин. ин мошин бадо дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад ки шаҳри Душанбе пойтахта. рақамошон мегафон аст марамат занг зад дигар маълумота гирен. 97 солай нархшам нархи қимат нест бо ҳамирам камтара дига арзон мешавад. марамат маълумотои пурра ва аниқта таърихи телефон лайкора фаромӯш накунед навора подлисташ кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra J аст ки дар кузофи караван универсални Opel Astra J светои вишнови олучаги сурх. хоб бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош мегад Prasto 6 литр коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мегад умуман мегад задаги пӯшидаги мегад ягон ҷош надорад ҳама ҷош мегад 100% элеганс. мошин баъдро кондитсионер дорад, люк ҳаст баъдро лифт дорад мегад 4 электропакет. хоб ҳуҷҷатошам мегад 6 моҳи дигар мондаги аст. салон тоза 4 диска ва 4 балонаи 80%. мошин мега ҳама ҷош мега 100% мега маълумотои иловагиш таърихи телефон. хоб нархи мошина мега 31500 сомонӣ гуфтаем. бисёри баъд не камтар дига мега муомила мешавад. ин мошин баъдрон дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. электропакет, кондитсионер, люк, лифт ҳамаш 100% маърама дигар маълумотои пураша аз рақамошон гирен. не ки нархи мошин бениҳоят арзон да мошинчаи арзона ай даст натен. рақамошон тисел аст баъдро мошин дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонӣ. дӯстони азиз, чӣ мошине ки мехаред фарқ надорад мошинои советская, мошинои современияе дар комментари нависед. мо ҳамон гуфтагои шуморо ҷудо карда аз харидорон гирифта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро чорум мошини фурӯшӣ аст ки Toyota Corolla аст ки светои сафед соли 2006 2008 сол ки сӯзишвориш мегад бензини холия газ надорад ва дидагӣ нест.
бензини холия бадро объем мотор 6 литр, коробкаш автомата, сайздани мошин мегад беҳтарин сайздани мошин мегад 4 та балон мегад 80%, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондиционер, кожаный салон, монитор, задний камера, магнитофон ҳамаш 100% кор мекунад. Ин ҳам свети сафеда нашуд ҷои ҳуҷҷатош задагӣ пуштагӣ хадаво ин чизо ҳами сета маълумотоша гуфтагӣ нест бадро инаша худатон аниқ када мегирем. мошина мега дастрош намефурӯшад бо нархи 76 000 сомонӣ бадрон бо арзонтар мешавад. ин мошина мега дар шаҳри Душанбе ҳаст бадрон. мошина мега дуруни ҳамин шаҳрда гаштагиа одамоне ки наличи мега харидори аниқ бошанд мега бо арзонтар карда метиҳем. ина рақамошон билайна кор мекунад. бо хай занг зада қачон чақчақ када савдо кунем. мошинчаи хубе яъне ки расход надора мега соҳибшон марҳамат тамос гирем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки Opel Astra F аст ки дар кузуфи хечебек светои вишнови светои олучагӣ яъне сурх нархи арзон бадрон дастирошни мефурӯшанд. соли бароишаш 1990 ки неки ранги солҳои 95-96 бадрон. бензин газ дорад кор мекард. мотори 6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду. мошин мегад каунтара меричовка мегад кодра нами кори берунша мега як полировка мекунед. баъзе ҷошта бадрон каунтар сарапина дорад. ҳами кори беруния мега хоин мекунед нахоин ҳами хел ҳайкада мегарден. 4 та калпак, 4 та балонаи 60%, мотор беҳтарин, салоншам тоза ҳай маълумоти иловагиш мегад тариқи телефон метиҳем. мошин мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 11 000 сомонӣ бадрон бо арзон мекунем мега ин мошин дар шаҳри Кулобда қарор дорад. 11 000 сомонӣ аст бадрон ки хали солода мисол ҳамихи нархуда вабша ёфта қира хайра бо арзон мекунем мумкин бо арзонтарам гиренша. ина рақамо телефоншон мегафон аст. одамоне ки мехаранд занг зана мега, одамоне ки намехаранд нороҳат накунанд марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ҳаста мошинои советский аста ки мошинои молодежни ВАЗ 21012 соли 26 2005 солае ки суди шӯриш мегад бензини холӣ. мотор мега 1.6 литр, коробкаш механика, сайстаи мошин мегад нахаду. мошин бадрон ҳуҷҷат мегад 10 моҳи дига дорад. мошин мегад дасти қариб як одамда гаштагай пачти мегад дасти як одамда гаштагай мошинча бадрон 100% ягон камбуди надорад. радной краска 4 та балонаи 80%, 4 диска, салоншам тоза ва 10 моҳи дига ҳуҷҷат маълумотои пурра аз соҳибашон. нархи мошина мега 12300 сомонӣ гуфтаем бо муомила дорад. ин мошин мега дар шаҳри Конибодом яъне ки ноҳияи Конибодомда қарор дорад. ина рақамои телефоншон тисел ва номери мошин транзит. мошинча мега нахада мега хеле ки дасти як дастада мегад гаштагай пачте мегад дасти як одамда. дӯстон аз бисёр бад такрор намекунем. хай марҳамат дига маълумоти пурраша худатон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тайга аст ки Opel хечебек аст ки светои намхели алюмини серебристи соли бароишаш 1993 бензин газ дорад кор мекард. мотори 6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мега як сола ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегад пачкай, аккумулятори пачка. мошина мегад омада аз пеш бинед мегад маъқултон шед мисол арзон карда метиҳем. мошин бадрон 4 та балоно хайч хеле нав гуфтум ба салоншам тоза дарош рудшинои магнитофон ҳамаш кор мекунад. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомонӣ бо мегад арзонам мекунем мегад дастрошни сум дар кора соҳибшон ҳами хел пешниҳод кардам. кадом маълумоти агар мега камбудӣ боша мега иловагӣ маълумотша мега тариқи телефон худашон метиҳанд соҳибшон ҳами хел яъне ки навистиҳанд. аккумуляториш мегад пачка балона ҳуҷҷат мега як сола дорад. мошин дар территорияи Душанбеи пойтахт 16 000 сомонӣ бадрон арзонтарам метиҳанд ва рақамо телефоншон мегафон марҳамат занг занем. дӯстони азиз хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед мегузорен ва ҳамин силкаи навори моро дар ватсапа имо чизе ки дорен полни худ падиса кунед. мардони азиз чӣ мошине ки мехарен дар комментари нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо дастгирия фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тега аст мошинои советский аст ки мошинои молодежни ВАЗ 21099 соли бароишаш 1997 бензин газ дорад кор мекард. моторош 1.6 литри простой, коробка механика, сайстаи мошин мегад беҳтарин бадрон. мошина мегад радной краска нам хели светои синия мегад хели сини свет радной краска 4 та балонаи 70%, 4 диска, салоншам тоза, магнитофон дорад ҳамаҷош кор мекунад. мошин мегад ба телефонам алиш меша ҳозир бо
ахида мегӯем. мошин мегӯяд дар шаҳри Душанбе яъне ки пойтахта қарор ва фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ брадурон. одамоне ки наличӣ мегиранд мегӯянд бо арзонтар мекунем ё ки ягон телефонаи айфон бошо мегӯяд арзоне ки алиш мекунем. айфони 12 бошо мегӯяд хуба мегӯяд ба айфон 12 мегӯяд алиш мекунем дигарша маслиҳат мекунем. хай мумкин дашт надашт ҳамин хел гуфтагианд чун фақат айфон алиш гуфтаги ҳастад соҳибшон. кадоме ки сумкате мегирад бо ягон сум муомила мекунанд. мошин дар шаҳри Душанбе на хадо мегӯяд ҳама ҷош кор мекунад. нашуд хадовой ҳуҷҷат ва задагӣ пӯстагии чизош маълумот нестай ва мумкинам дошта боша. дар территорияи Душанбе рақамошро мегафон 8500 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, маълумотҳои пурра ва аниқтааша гирен. мошинои боркаш мехарем, мошинои советскӣ мехарем, мошинои нав мехарем, чӣ хеле ки мехарем дар комментария нависед. мо ҳам гуфтагиҳои шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда баҳри шумо навор карда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, шумо агарам хеле рекламаҳо бошад роикунед реклама дар мегузоред. дар ин гузар навормон ҳамин қадр мошин буд пешкаш накардем то видеои оянда.